салом бо унвони зебо. бахшиш ки чанд дар ютуб навори нам нагузошта будам боваркне бо ҳамин гриппо хоб имрӯз кӯшиш карда ба шумо як куртаи подростковой духтаронро тавсия мекунам ба шумо. ин курта оддӣ пешакаш гирдшакл ва анхе аптачка аз тарафи берун мебиёд, аз тарафи дарун не, аз тарафи берун баъд лаби ҳамин аптачка ба аз ҳамин гирбишин баъд натоне 7 сантиметр мондан байнашро ёфтам ва нахе утюкада складка рост карда онро дар лабаш мечаспонам. аз поёни ин бошад гарлавинкаи пуштакаш мебиёд. байни куртаро ҳам ёфтам утюкада. бо ман мехе остин тайёр кардам, остини оддӣ кушодак пора карда, поёнаш бо каме зиёдтар кушодтар пора кардам ва ман хе резинаки простой часпондам. аз резинакҳои сафед не, ман хе простой айтарун часпондам, барои ки ин ҳам мулоим, ҳам хушрӯ меистад. тайёраш мана хе мешад. мана хе поёнаш ҷинҷакдор. анакун ҳозир инро ман мечаспонам. аптачка аз тарафи дарун мечаспонам ва тарафи берун то метиҳам. мана инро дар лабаш складка карда онро нишон метиҳам. мана бинед аптачкаро аз тарафи қафои материал часпондам. вақте ки дар наворҳои пештара ҳаст ку ҳамаш чиқи дани куртаро мечаспонем, ҳамин амалро аз тарафи қафои материал иҷро мекунем. Да медузем ам хел дани куртаро каме каме ҳама ҷо мебурем ва онро он тараф гардонда лаби инро дар тарафи инаш медузему. баъд лаб ба лаби ин манами хел складка тайёр мекунем. нишон додагӣ будам ку складка тайёр мекунем. ҳатман инро аввал як строчка давонед барои наҷунбад ва вақте ки мечаспонед аз мобайн исто ҳама вақт туғри монед ки каҷала набиёд даҳани курта. анакун ман ҳозир инро медузаму он тараф гардонда баъд бо даҳани курта чӣ хел омад ба шумо навор мегирам. мана даҳани куртаро духтам, часпондам, ана ин тараф гузашт, байни аптачкаро ёфтам ва акнун складка карда инро мечаспонам. ман складкаро як бора дар ҳамин тайёр мекунам. ҳам хел духта то байнаша мебиём, байнаш бо аз байнаш чтоб байнаш ба ҳарду втичко якдигарияшро нигоҳ кунад. то инҷа ки омадам бо давомашро ин тараф гардонда духта рафтан мегирам. мана часпондам. акнун инро ман хатоб дода ба ин тараф аввал медузам, баъд мечаспонам дар пешак. мана даҳани куртачаам тайёр шуд. оддӣ аптачка аз берун, мана парпаракро часпондем. акнун ин курта бе вытичка, бе ягон хелам китфашро мебураму кушодак остинашро часпонда лаби думан парпарак. куҷош нофаҳмоӣ бошад дар комментария ба ман нависонед. барори кор ба ҳамаи шумо бо нувони зебо. мана қадоро болои ҳам гузоштам. гарданаки курта тайёраш бояд 17-18 биёд. мана китфашро кашидам 7 тайёраш мебиёд. 1 сантиметр зиёдӣ монда. таги кашаш 20 бояд тайёраш биёд. 20-21 ам хел зиёдтарак монда. ана абхват грудия бошад. тайёраш бояд 48 бояд биёяд. ман 48-46 бояд биёяд. ман инҷоро 48 мондам ва манам хел кашидам. камтар миёнаш ба дур омадам, ҷош камтар секунҷа рафт. лаби думан бошад. мани пешакашро тоқа ним гирдак мебурем барои парпарак пеш боло биёяд. хело тагашро чақа намешем ва аз инҷо кам меомада бо ман то инҷа мебурем. ман хел гирдшакл. ана куртаи мо ҳам тайёр шуд. куртаи подростковый. камакак подростки мо чени манекен аст. остинош хел ҷинҷакдор. мана қадаш.
اینجا بو میتونید یگان خیلی украшение можна чунит лепесточки ки тугмача меша монда бовай зависит ай шумо фантазияҳои шумо фантазия бошад ҳам қадар курта бо вазебтар меояд